тамошобинони гиромӣ, блогери нав пайдо шудаем. Подписаться кунен, кани бинен. Интересный канал шо ки не. Сиёвурс чиай вай? Ҳа? Чиай? Чиай ҳамин бо? Кани шумо гап занед, ман шуморо сёмка кунам? Гап зан. Не, рав амуҷа исто. Не, рав амуҷа исто, ман шуморо сёмка кунам, шумо гап занед. Салом гӯ ҳамада. Салом гӯ. Не, қафо рав. Салом гӯ. Чия инҷо шуда? Нон. Салом гӯ. Ва. Попош канира, попоша биёр, берун равем. Бинен аз попоша биёрад. Да, попоша биёрад. Берун камтар прогулка равем. Сиёвуш, оварди. Ёфти попоша? Кани попош? Кани попоҳо? Ҳо, попо. Кани попоҳош? Кани попоҳош? Ана, молодец. Кани дигариш, вайшам биёр. Вайшам биёр. Ана, молодец. Шине нака попото напушона. Ана, молодец. Пуш. Ана. Пушону минша. Пуш вайша. Истема пуш. Ана, пушидак сиёвуш попоша бинен куҷо мерад. Рост пешида. Ана. Ози манам пушам охи попоҳома. Бо ине мана мебира ҳози. Охурум шо. Ози ман чизама пушам. Равем, берун равем. Салом ба ҳамаи тамошобинон. Хушомадем ба канали Арзанда. Ин субҳ ман блинчики тайёр кардастам ва шӯрбо. Инҷа гӯшт ҷӯшидаста, инҷа блинчик кардастам. Ростига беҳад бисёр шир хонада аста. Дина дадам бо 5 литри дига шир овардам ва қариб 1 литри дига шир доштам. Блинчикшон кардам, гуфтам тириш нашаванд бо. Ана мехел. Тамошобинони гиромӣ, хостам нишон диҳам шумода чӣ хел мешавад баъди сковородкада зербак кардан. Ман инҷода бутулкаҳои сиёҳуша шустастам. Намедонам маълум мешавад ё ки намешавад. Ана маълум шуд. Диден чӣ аҳвол мешавад ҳама ҷо. То инҷаҳо ана мехел. Инҷаҳо мана анамин аҳвол мешавад. ҳатман баъди хӯрокпазӣ газаниз тоза кардан дар кор. ҳозир ман инҷоҳоям посудовоям мешум ва авқот ки тайёр шуд баъд плитая мешум. лабай мотона як тарафа кунем. дастат кати. Ана мехе. Красавица. Ман на инҷоҳоям уша тоза кардам, ҳоло як бор шуштам. Малис, ман ҳозир метисим шуд. Хтон гирен охи. Инҷода равен гирен охи худатон. Майлиш, ман ҳозир мерам мегирам. Берун имрӯз ҳавоам хел гирифтагӣ, берун ҳаво салқинаки хушрӯ. Мешинем инҷода? Тяжёлая ты. Игрушка где-то партовта. Ки партовта? Где-то? Ки партовта? Хавай где-то? Намедонам. Берунам хел ҳаво гирифтагӣ. Ҳаво салқин.
خشرونه که هوا من مگزین ده گنچی خوره چی میخرین مگزین شما؟ مگزین ده میخوره بجای که نکن اخه دیگه رکته اتشتا رکته тамошобинони гиромӣ имрӯз бинен берун беҳад шамоли безеб хунук 21 дараҷа аст соат 10 шуд 11 шуд ростика беҳад шамол ман инҷа ҳама кору бур кардагӣ танҳо мехоҳам хони кӯдакҳои игрушкаҳои ҷобаҷо кунам сиёҳуш хоб ана михал берун ҳаво салқине ки шамол ҳамихел ки тирезаҳои пӯшида шиштем хонада салқин берун гуфта ростика ба он қадар кор бисёр нест кори майдачуда либосҳои вай кардан дар кор та ва хони кӯдакҳоя ҷамъ кардан дар кор хамир кардан дар кор бо аёдум наброяд нон нест нон ҳастаю ноно сахт шудагӣ мехоҳам сухарӣ кунам шуна баъд хамир мекунам хуб тамошобинони гиромӣ рости гап ман ин диван курпача простинша гирифтагӣ ҳастам ин дивана фурӯхтемо ва ин шкафа низ фурӯхтемо ва харидор омад нарху наво кард гуфт ки кае тонам омада гирифта мебарам пагаҳай паги дигаҳай ҳами хеле ва ман ин тумбаҳокатӣ хай дар кор нест мода барои ҳамин гуфтам ки хай сомонтиҷида мемонам кае касе харад лекин ҳамин дина буд ё парер буд мондам сомонтиҷида сразу одам омада маҳқул кард гуфт ки арзон кард нарху наво кард харидак залог монд баъд гуфт ки кай омада гирам мондагӣ пулаша мебарам ва ҳозир ман акнун шкаф нест иҷода якам коридорда шкаф ҳаст дар фикри мана ин шкафа пурра холӣ карда барои ҳамин ин бегоҳ ман ҳаракат мекунам ки манам ин шкафа пурра холӣ кунам пурра либосоша ҷудо кунам кадомаш дар кори кадомаш дар кор ман рости гап хостам ки якта видео мотиватсия мекунам пурра шкафа холӣ мекунам айсар ҷамъ мекунам либосоша хушрӯ чихел либос таҳ кардана инҷа бинан чихел либос таҳ кардана ҳами ҳавая сёмка мекунам нишон метиҳам гуфтам лекин хел мо шкафа фурӯхтанӣ набудем лекин шкафам фурӯшен гуфтам баъд гуфтам хай беҳаминам вақте ки шкафи нав месозем фурӯхтаниш мешем барои ҳамин хотир баъд гуфтем хай харидор ҳаст майлаш харем гуфтем фурӯхтемша барои ҳамин акнун намедонам ҳозир агар ки шавад имконият шавад пагоҳ нашавад намекунам хеле видео ҳозир танҳо дар фикри пурра либосое ки умуман намепӯшам дар кор нестан ё ки дилам намешавад партофтан намепӯшаму лекин диламам намешавад партофтанда ҳамаша мегираму мепартом як тараф пурра мегирам шуна то ки бисёри бад нашавад амин чиз ва агар баъд имконият шавад видео мекунам ҳаракат мекунам пагаҳ шавад агар ҳатман видео мекунам ана мехел тамошобинони гиромӣ ана мехел хабаро ҳозир ман намехел фикрда хай асос он ки хӯрок ҳаст барои кӯдако барои ҳамин ман ба ҳазор кор карда метавонам ва кӯдако онҷода шитян хонаҳо хай истан оқа тит нест лабай ҳозир мерам ҷанг мекунам сиёвуша ҷанг мекунам чӣ кор кардастава шумо чӣ кор кардасти на сиёвуш кари мана бина вай шумо сухариҳои партофтестено ман ҷида ман ин ноное ки камтар сахт шудагӣ ҳастан хел сухарӣ карда мондам шуда хушк шаванд вай шӯрбода меандозӣ мехоҳем бибина чӣ кор карда
این برای شکر می‌اندازه. сухари дар шакар меандозем вкусный мешад. аз сиёвуш намемонад. یکی آب پرتم. кадом оба همینه. намедонам то инҷоҳои парта сиёвуш гаф кани гаф. тамошобинони гиромӣ, манҷа сумка дарунаш ятаи дигар сумка ҳастай ва низ гирифтам ва зиёдиша мусукни пакетда мегирам. ман инҷа сиёвуша мебинед, ман косметикоя ҳамаша инҷа дуҷобаҷо кардам. дина даруни инда ина бинед аллакай чӣ аҳвол шудагӣ. ҳоли як рӯз нашудай ма ҳама ина инҷа дамодам косметикоя ҳамаша. ин барои чӣ инош хел мондагӣ, барои он ки инош хел рост ҷо нашудан. ва инҷа дар низ ҳама чизои вая ҷобаҷо кардам ва инҷа дар низ ҳама хел коробкаи косметикае ки истифода намебарам уқа. ва инҷа дар ман ин пазлу дика чизое гӯям хел бо чизое ки ҷо нашудан мана ин вай ин тез дар кор мешад. ва инҷа да бо косметикое ки хела дер истифода мебарам. дарунашда ҳамаша маҳкам карда мондам. сиёвуш ина бинед ана рафтем ва насиб акнун имрӯз ё ки пагоҳ шавад шкафа пурра холӣ мекунам. анаме хел имрӯз офтобак хушрӯ ҳаво берун салқинак осмона бинед хел хушрӯ. ва биён акнун ҳамин ҳавои хушрӯда осмони хушрӯда хайр хуш кунем. тамошобинони гиромӣ хайр, то дидори оянда дар паноҳи худо бошед.